ҷавоне назди хиратманде рафту пурсид: модари беморе дорам. Тақрибан 20 сол мешавад ки ӯро муроқибат, нигаҳдорӣ мекунам. хуб, модарам маро 7 сол 8 сол агар бо ҳисобе ки дар батни ӯ будам муроқибат кардааст, аммо ман 20 соли бештар. ҳоло ман ҳаққи хизматҳои модарро адо кардаам ё на? марди хиратманд нигоҳе ба ҷавон карду гуфт: фарзандам, модар агар туро 7 сол нигоҳубин кард, ба ин умед туро нигоҳубин кард ки ту рушд кунӣ, ту камол ёбӣ, ту ба камолот расӣ. аммо ин 20 чанд соле ки ту модаратро нигаҳдорӣ мекунӣ, муроқибат мекунӣ, ба умеди рушд нест. ба умеди ин аст ки кай модар аз дунё раваду ту аз ранҷ, ту аз ин нигаҳбонӣ озод шавӣ. пас ин муроқибат бо ин муроқибат, ин нигаҳдорӣ бо ин нигаҳдорӣ аз замин то осмон фарқ дорад. ба қадри волидайни худ расем. онҳо моро бе ягон чашмдоште нигоҳубин карданд ва ба ин ҳад расониданд.